ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷаи барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ба маълумоти ҳамаи шумо ахборотҳои нав мерасонам. Видеоро бо диққат тамошо кунед ва ба дигарорам равон кунед то аз хабарҳои нав огоҳ бошанд. Ширкати ҳавопаймоии Somon Air парвозҳои мунтазамро бо Деҳлӣ аз сар мегирад. Тоҷикистон бо Ҳиндустон масири ҳавоиро пас аз таваққуфи тӯлонӣ боз мекунад. Ширкати ҳавонавардии Somon Air парвозҳои мунтазамро дар масири ҳавои Душанбе Деҳлӣ Душанбе аз сар гирифта, дар ин бора дафтари матбуоти ин ширкат хабар медиҳад. Яъне ки дафтари матбуоти ширкати ҳавонавардии Somon Air хабар дод ки парвозҳои хича ба мисли пештара шурӯъ мекунад. Ба иттилооти манбаъ, парвоз аз Душанбе ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе сурат гирифта, вақти парвоз аз Душанбе соати 21:30 ва аз Деҳлӣ соати 2:00 ба вақти маҳаллӣ муайян карда шудааст. Интизор меравад нахустин парвоз санаи 9 апрел анҷом дода мешавад. Хеле ки медонен диимин конкурси ма рафтесай, касе ки мехоҳад билет харидорӣ кунад, дайнами картаи Сбербанк 250 рубл мепартоед. Карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад ва чектона дар рақамҳои WhatsApp роё мекунед. Ҳамагӣ 11 дона призай, якта мошини Lada Priora ва 10 та конверти 5000 рубла. Бахтона бисанҷен ва соҳиби приз мешен. Дигар ахбороти мо оиди даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ. Бисёре аз тамошобино саволҳо пешниҳод карданд ки кай даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ шурӯъ мешавад ва кай ба анҷом мерасад. Чихеле ки ба ҳама маълум аст, мутобиқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ омадагӣ ҳаст ки даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ баҳорӣ аз 27 март фармонаш мебарояд ва то 27 мая ба анҷом мерасад. Вале ҳамасола ба ҳама маълум аст ки баъзе аз ноҳияҳову вилоятҳо нақшаи даъват ба хизмати ҳарбира тезтар ба анҷом мерасонанд ва ҳар қадаре ки тезтар ба анҷом расонидан, даъват кардан ба хизмат аллакай ҳамон қадар тезтар ба охир мерасад. Ва ногуфта намонад, имсол аллакай як вилоят ва 7 ноҳия нақшаи даъват кардан ба хизмати ҳарбира ба анҷом расониданд ки Душанберам аллакай қариб 60% нақшара ба анҷом расонидагиай ва оиди хизмат ҳамин қадар хабараи ҳозиражда. То барномаҳои дигар видеоҳои моро интизор бошед. Дар канали ма ҳатман обуна бишед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.